дар Федератсияи Русия руайдӣ барои ба Россия сафар кардан. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Бародаро, кадом нафаред ки мехоҳед донистан аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебурад бинависонед, проверкаи запрет мекунад. Хоб, чихеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Чихеле ки медонед, тақрибан 1 сол мешавад ки дар Федератсияи Русия руайдӣ қувваи қонунӣ пайдо кардаги аст ва барои муҳоҷирон хизматрасониҳои худша дорад ва то имрӯз руайдӣ бо таври ихтиёрӣ буд, яъне касе ки шахсан худаш мехост бо ҳамин приложенияи госуслуги регистратсия мекард, ба қайд мегирифт худша. Вале шурӯъ карда аз рӯзи 1 июли ана ҳамин соли 2026 ин чиз ҳатмӣ мешавад, яъне ба хоҳиши шаҳрвандон намешавад, дигар ҳатмӣ мешавад. Ҳар касе ки ба Федератсияи Русия сафар карданӣ мешавад, регистратсияш дигар бо тариқи анами руайдӣ мешавад. Яъне пеш аз сафар кардан ба Федератсияи Русия, шаҳрвандони хориҷӣ 72 соат пеш аз сафар бояд ки заявка партоянд барои ба Россия сафар кардан ва вақте ки сафар мекунанд ба Федератсияи Русия, дигар регистратсия кардан бо тариқи анами приложени ҳатмӣ мешавад. Ногуфта намона касое ки ин чиза амал намекунанд ва касое ки ин чиза ба назар намегирану ба Федератсияи Русия сафар мекунанд, ин чиз дар таможни контрол баъдан тафтиш карда мешавад ва ҳар касе ки ин чиза надорад, бигем ки метавонанд бигардонанш обратно. Сабаб шида метавонад ҳамин чиза надоштанаш барои шуморо обратно аз Россия гардондан. Аз рӯзи 1 июли соли 2026 руайдӣ официални қувваи қонунӣ худша пайдо мекунад ва барои ҳама бигем ҳатмӣ мешавад ин чиза истифода бурдан. Ин чиза ба назар бигирем, бародарои азиз, ҳоло бигем ки барои истифодабарии ин чиз тақрибан 2 моҳи дигар муҳлат ҳастад. Ин буд як информатсияи наве ки барои тамоми нафарҳое ки ба Русия сафар мекунанд тааллуқ дошт ва мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. Саволо бошад дар ин масъала, дар комментария бинависонед. Худо хоҳад дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.